ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш J. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастанд мошинои боркаш, мошинои мусофиркаш, мошинои майда бо нархҳои арзон. Daewoo Nexi Vaz 2106, Toyota Corollaҳо ва Opelҳо ва Opelҳои Vectra дигар намуд мошиное ки бо нархҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 177 сомонӣ. навора сар мекунем. марамат рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, мошинаи боркаш астае ки грузовой Mercedes-Benz 515 Sprinter светои сафед, сайзтани беҳтарин вагон. хоб, соли пароишаш 2008 солае ки суҷфурӯш дизеле, моторуш мега 4 тагай, турбо, кузов мега тоза, лифт, мотор нав расход надорад, электропакет, 6 та балон пачка, салон тоза. мошин мега дасти як одам нагаштиса мегад. мошина ай вагон гирифтан ҳолаташ беҳтарин. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар, яъне ки ноҳияи вахш ва фурӯхта мешавад бо нархи 160 бо арзонтара мешавад. моторуш мега навай, ҳамаш вагони сайзтани беҳтарин, лифт, расходдода, электропакет ҳамаш кор мекунад. дӯстони азиз, мошин дар ноҳияи вахши шаҳри бохтарда қарор дорад. 160 мега бо арзонтара мешавад. 2008 солае дизеле ҳолаташ беҳтарин. хоб, ин ҳамин рақамҳошон ҳастанд 918 позитсияни кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирен. одамоне ки наличкати мегирад, суми нақд кати арзонтар мешавад. марҳамат, мошинчаи хуб аст. айдасате рафта аз пеш бинен ва муомила карда гирен. дигар мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки Opel Vectra A аст ки соли бароишаш 1990, сайзияниш нахаду. газ бензин кор мекард, мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега 4 моҳи дигар срок дорад. 4 та балон мега 80%, салон тоза, 4 диска. мошин мега нахадвай. 92 сола боша мега мошин мега 100% омода бинем. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 16000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. радной краскаи мошин мега хелаки дасти як одам дай 100% галагин ҳамаш ҳамаҷо мошин опшин кор мекунад. хоб, ин ҳамин рақамҳошон аст тисел позитсияни кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирен. 16000 мега бо арзонтара мешавад. мошинча нахаду, баллон соз аст ва ҳуҷҷатам дорад. марамат, тамос гирем. дӯстони азиз, шумодам агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайктона фаромӯш накунед, зарем ва силкаи навора подписаш кунед. чӣ намуд мошине ки ба шумо ки дар кор аст дар комментари нависед. мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, аст Toyota Corolla аст ки Европа соли бароишаш 2007 солае ки суҷфурӯш бензини холия, моторуш 1.8 литр, коробкаш автомат, ҳолати мошин мега беҳтарин. мошин мега Toyota Corolla мега Европа. ҳамаи ҳамин ҷое ки мошина бурад ҳамин тарафи Европа, яъне зур аст. ягон ҷош мега пӯшидагӣ надорад. 4 диска, кондитсионер, электропакет, яъне ки мошин обогрев сидения, ҳамаҷош опшин 100%. ягон камбудӣ надорад. мошин айни ҳол қарор дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 70 та бо арзонтара мешавад. ягон мерседесҳои сечкаи объёмни мегад, агар металлик боша мегад алиша мешавад. фақат мерседесҳои C класс объёмни кати светои металлик боша мегад, ҳамин хел свет кати алиш мекунем агар кадом ки дошта бошад. кадоми кати сум кати мегад нақши 70 та мега бо арзон мешавад. балон пачка, диска, салон ҳамаш беҳтарин ҳолат. дӯстони азиз, ин рақамҳошон аст тисел кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирен. навори моро то охираш тамошо кунем. бо Toyotaҳои Corolla D ва дигар нам мошинои советски Daewoo Nexi бо нархҳои арзонам дорем. то охираш тамошо кунем.
чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстони азиз, чорум мошини фурӯшӣ Hyundai Starex ҳастад ки мошинои мусофиркаш газ катӣ. соли бароишаш 2003 солае ки 34 тоқа газай, авбиё мотораш 3 литрай, коробкаш механикае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. раднои краска сафед, 4.80% салон тоза, 4 диска, ҳамаш обшим нахадва электропакет ҳамаш кор мекунад. мошине ки мусофиркаш газ катӣ. чихеле ки дар комментария бисёр хоҳиш мекунем ки фақат Hyundai Starex газ катӣ ёвем, ина баъри шумо ёфтем. нархша 32 000 сомон гуфтасе, бо арзонтар ҳам мешавад ва мошин қарор дар шаҳри Душанбе пойтахт да. 32 000 сомони муомила ва савдош дар назди капоти мошин. нашод ҳуҷҷатҳои мошин, дигар чизош ягон маълумот гуфтагӣ нест. барои ҳамин кадомето ки мехарем бо хатишон тамос гирифта пурсем. рақамошон ва вилон ҳастем. марҳамат, бештар маълумот аз соҳибашон. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон, як таги ҳастад Toyota Corolla D ҳастад ки соли бароишаш 2011 солае ки 34 бензини холияе. авбиё мотораш 8 литрае, коробкаш автоматае. соистаи мошин мега беҳтаринае. мошин мегад идеални соистани беҳад тоза, лабойхе правека мегад омада кнен. раднои краска, салон тоза, электропакет кондиционер, 4 диска, 4.9, лекин нашуд ами пӯстаги ҳуҷҷат и чизо ягон чи гуфтагӣ нест. неки фақат главни мошин мегад идеални соистани беҳтарин ягон расход надорад. главни ами хеле гуфта боша мумкин надошта боша расход. нархи мошина мегад 90 гуфтесем, бо арзонтар ҳам мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. дӯстони азиз, мошин намедонам ки Европа, мисол Америка ё ки Дубай як ҷой аниқтар гуфта наметонем. барои ҳамин рақамотошон ҳастай метонем богирем. рақамо мегафо мошин 90, мошин аз Душанбе айни ҳол. марҳамат, тамос гирем. бозам такрор мекунем ки ягон реклама дошта боша шумо агар ҳамин хел сурат маълумот шуда мо фурӯшта мегузорем. агар ки мошин хар ки бошед дар комментария нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо ки дар кора, мо агар ки ёфтем якум шуда пешкашто мекунем. фақат хоҳиш ки лайку разанем фаромӯш накунем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон, Mercedes-Benz C-класс ҳастад ки сечка полни худ объёмни кадагӣ. соли бароишаш 1996 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 8 литрае, коробка механикаи ҳолати мошин мегад нахаду. мошин кондиционер дорад, электропакет. мошин мегад бамперош прасой буд, полни худ мегад объёмни кадем. краскаш мегад навай, балонош мегад суд ҳастай. хоб аз мошинам ҳуҷҷат дорад, ҳама ҷош 100%. 11 моҳи дигар мегад ҳуҷҷат дорад ва 11 моҳи дигар танировка дорад. мошин объёмни мега, не ки бамперош бо объёмни кадем мега. ма ҳеҷа нафаҳмидам, яъне ки обши мошин айни ҳол объёмнияй. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 43 000 сомонӣ ки нархи ахирон шуда, дигар нашуд арзон кадан ягон чи гуфтагӣ нестае. мошин дар шаҳри Ҳисор арзон намешавад мегад. нархи ахиронш 43 000 сомонӣ. кадоме ки мехара мегад омада аз пеш бинад. танировка ва ҳуҷҷат ҳардаш 11 моҳи дигар ва кондиционер, электропакет ҳамаш элегансия мошин мегад омада бинем. ин ҳамин рақамошон ҳастае кор мекунад. фақат одамони илтимос харидор мегад тамос гирад. адреси пурраи мошина меган, рафта мошина аз пеш бибинед ва нархи охиронш. марҳамат, тамос гиред. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон, Daewoo Nexia ҳастад ки светои сафед, соли бароишаш 1995 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторш мега экономни простой, 1.5 литрае, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балонаи средни, 4 диска, электропакет, салоншам тоза. мошин хай дар нарх арзандае, бениҳоят нархи мошин яъне арзон аст дӯстони азиз. ва чихолои навам часпондагие. нашуд хадавои пусидагӣ ва ҳуҷҷатош ҳамин се маълумотша гуфтагӣ нест. хай краскаш вроди созай, мойка накадагӣ набудаи ки мошин камтар чанг доштае. хай ҳамин Daewoo Nexia ҳама вақт камтар мелчовка лабоиш ҳамин серавно камкам кор дорам. нархи мошина мега 7300 сомонӣ гуфтесем, бо арзон мешавад. ин мошин мега дар ноҳияи Конибодомда қарор дорад. кадом одамо тамошобиноне ки ҳамин мошина ки мехара рафта аз пеш бинанд. мошин дар Конибодом агар ки шумо тонен тарафи хуҷа дар рақамошон TCL.
мошина мега бо арзонам мекунем. Daiwo Nexi 95 сол дарихи нархо редки меғалтам. Хай дар канали мошинои арзон маромад кадоме ки мехоҳад занг занад. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. вазн $21.60 ки мошинои советски маладужини бо нархҳои арзон. соли барои 1985 аст ки сӯзишфирош бензини холияй моторош мега экономни простой 1.5 литра мега мотор мега навай коробка механикай мошин мега дар ҳолати хуби техникияй мошин мега айни ҳол мега 100% нағза мега яъне гаштеса ягон падвади накарда яъне айни ҳол 100% гаштеса. нархи мошина мега 7000 сомонӣ гуфтесем бо арзонам мешавад ва ин мошин қарор дорад дар шаҳри Исфарада. кадоме ки мехарам мега бо арзонтар мекунем. бензини холия мегад мотор 100% ҳозирашта мегад мошин гаштеса. хайр ам хеле састен ам хеле ҳолат балонш ам наваста яъне ки як 70% ва 4 диска мошинча мега нахадуай. кадометон ки мехад рақамошона сай вавилон кор мекунад бештар маълумотча маромад гирем. дӯстони азиз боз такрор мекунем ки реклама дошта бошед дар мо роекунем фурӯшта мегзорем ва ягон мошинхар ки бошед дар комментария нависен ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.